яъне ки пешниҳод кардан барои зан фарзанддора ба Федератсияи Русия, яъне ки маълумот барои даромади ҳар як муҳоҷире ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк бигзоред. Нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзаред, ширкати Саид границара тавсиятон метиҳем. Номерош мебурояд, метавонед дар WhatsApp қатиш суҳбат кунед, ҷои худтона зайнид кунед, ҳама рӯза рейс доранд, худо хоҳад соҳ саломат бе ягон очират шуморо границара мегзаронанд. Дар Федератсияи Русия нақша доранд талабот нисбати муҳоҷироне ки оилаашонро ҳамроҳи худ ба Русия меоранд шадидтар кунанд. тавре российская газета хабар медиҳад, лоиҳаи қонуни марбутаро комиссияи ҳукуматӣ баррасӣ кардааст. дар лоиҳаи қонун аз ҷумла чунин пешниҳодҳо шудааст: ба муҳоҷир танҳо дар сурати иҷозаи овардани фарзандон ва ҳамсари худ ба Русия дода мешавад, ки музди меҳнати ӯ барои ҳар як узви оила ҳаҷми ҳадди аққали маблағи зистро бо назардошти коэффициенти минтақавӣ таъмин карда тавонад. яъне ки пешниҳод кардан барои зан фарзанддора ба Федератсияи Русия бурдани муҳоҷирон ки ҳадди аққал ҳар як муҳоҷире кор мекунад вобаста ба тавоноии худаш аз уҳдаи нигоҳубину шароити хуб дар Федератсияи Русия барои зану фарзандаш бубурояд, мисол ҳамин гуна бошад, гуфтанд ки баъд иҷозат дода шавад. уҳдадор кардани муҳоҷир ба пардохти 50% аз меъёри заминавии пардохти сабтшуда оид ба андоз аз даромади шахси воқеӣ барои ҳар як фарзанди ноболиғ ки ба Русия оварда шудааст. ба синни 18-солагӣ расидани фарзандони муҳоҷир бояд дар муддати 30 рӯз кишварро тарк кунанд ё барои худ патент бо пардохти пурраро дарёфт намоянд. яъне фарзанд вақте ки 18 сола мешавад ё Федератсияи Русияро бояд ки тарк кунад ё ки қонунӣ мақсад ана ҳамун ҳуҷҷатҳои худша патенти дигар чизора дастрас бикунад. маълумот дар бораи даромади муҳоҷирон мақомоти андоз бояд ҳар 3 моҳ баъд ба вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод диҳад. яъне ки маълумот барои даромади ҳар як муҳоҷире ки оилавӣ ҳастае дар амуҷа ба вазорати корҳои дохилӣ бояд ки 3 моҳ пас ҳамун чизора пешниҳод кунанд. ин чизо тааллуқ дорад ба ҳар нафаре ки мехоҳад фарзанди худша ба Федератсияи Русия бубарад. ҳамин пешниҳодро карданд ки дар оянда ана ҳамин гуна шавад ва баъдан иҷозаи ҳаққи ворид шудан мегиранд. барои тасдиқи зисти муваққатӣ ё доимӣ, шаҳрванди хориҷӣ ба пешниҳоди яке аз ҳуҷҷатҳое ки даромади қонуниро тасдиқ мекунад уҳдадор мешавад. маълумотнома дар бораи даромад, эъломияи андоз, ҳуҷҷатҳо дар бораи супоридани пардохти сабтшуда ё даромад аз фаъолияти сармоягузорӣ. хеле ки мо гуфтем, ҳар як нафаре ки зану фарзанди худша ба Русия бурдан мехоҳад, анами шарти шароитое ки мо айни ҳол гуфтем бояд аз уҳдаш баромада бутонад ва баъдан иҷозат метиҳанд ки зану фарзандаш ба Русия дарояд. яъне ҳозираш дар чиз пешниҳод шудагия мумкин дар оянда имзо шавад ё ин ки нашавад, худо хоҳад баъд видео мекунем, боз ба маълумоти шумо мерасонем. информатсияро хостем ба маълумоти шумо барасонем ки то ки ҳамхеле пешниҳодҳо шуда истаед. зинда ва сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com